филми ҳунарии достони рустам соли 1970 аз тарафи киностудияи давлатии тоҷикфилм дар ҳаҷми 2 соату 18 дақиқа таҳия гардидааст. филмномаро Григорий Калтунов аз рӯи асари безаволи Фирдавсӣ «Шоҳнома» омода намудааст. оҳангсози саҳнаҳои филм Ориф Маликов ва рассом Шавкат Абдусаломов буданд. нақшҳои марказиро Бимбулат Ватаев, Светлана Нурбоева ва Отар Кеберидзе офариданд. ҳамчунин ҳунармандони зиёд монанди Маҳмудҷон Воҳидов, Муҳаммадҷон Қосимов, Нозукмо Шомансурова, Гиви Тохадзе, Тариел Қосимов, Гиви Ҷаҷанидзе, Герман Нурханов, Гия Кобахидзе, Ҳоҷиқул Раҳматуллоев, Марьям Исоева, Гулсара Абдуллоева, Дилбар Умарова, Анвар Валиев, Абдулло Ҷураев, Қиматчо Иматчоев, Малика Қаландарова, Арслон Муродов, Ҷаҳон Саид Муродов, Фирӯз Умаров, Қурбон Шарипов, Бақос Содиқов, Разоқ Ҳамроев ва дигарон нақшофарӣ намуданд. бояд қайд кард, ки иҷрокунандагони нақшҳои марказӣ Рустаму Таҳмина, Светлана Нурбоева ва Бимбулат Ватаев дар ҷараёни сабти ҳамин филм бо ҳам шинос шуда хонадор шудаанд. филм дар жанри таърихӣ таҳия шуда аз 2 қисм иборат мебошад. он дар шумори 4-гонаи камназир ва олитарин филмҳо монанди Рустам ва Суҳроб, Ливои оҳангар ва Достони Сиёвуш қарор дорад, ки мазмунашон аз рӯи Шоҳномаи Фирдавсӣ бардошта шуда аз гузаштаи пурифтихори миллати тамаддунофари тоҷик гувоҳӣ медиҳанд. мавриди зикр аст, ки ин филм дар шумори сермасрафтарин офаридаҳои киностудияи давлатии тоҷикфилм қарор дорад. хати сюжаи он аз меҳнатдӯстӣ ва тавонмандии паҳлавони беназир қисса мекунад, ки муборизи роҳи некист ва ҳамаи қувваҳои бадиро мағлуб менамояд. нахустнамоиши филм 17 апрели соли 1972 баргузор гардида буд. филми достони Рустам бо филми Рустам ва Суҳроб соли 1972 дар 5-умин ҷашнвораи умумиттифоқӣ дар шаҳри Тифлис барандаи ҷоизаи қаҳрамонони ҳамосавии миллӣ гаштаанд. баъдан таҳиягарони ҳарду филм Борис Кимёгаров, Шавкат Абдусаломов ва ҳунармандони нақши марказӣ Бимбулат Ватаев, Ҳошим Гадоев ва Маҳмудҷон Воҳидов ба гирифтани ҷоизаи давлатӣ ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ шарафёб гаштанд. ҳамчунин коргардони филм Борис Кимёгаров ҷоизаи сифати киномаҷаллаи экрани шӯравиро низ ба даст овардааст.